Ассалому алайкум. Ман сомонан главный фотограф. Ҳамин гуҷаер ман ку як сурат гирифта барои мардум мепартом. Бо анчи мардум хушҳол мешан сурати одаморо дида. Як бор шуморо ҳам нигоҳ кунед эй. Манам шумо реклама кардсодям. Як дақиқа нанисма. Майли, майли. Мана як, ду, се. Тамом ғалт ин дар тӯми нависан шав илтимос кун рисо вахшоқ раҳмат. Ассалому алайкум. Ҳамин рисо илтимос рисо миннатдорем. Ҳамин хиёл мегирем дар сомониёне охир хеле ҳазор сум рад шуду. Ана. мо зин качун рувам бошад не имрӯз правим гирифтиган. Ту гаи? О, дар шаҳр як моҳ шуд, 21-ум як моҳ мешавад. Эй, дар ҳамин чоруқ ман хобидам, ман 74 будам, 80-ам нестаг. 10 сум чой хӯрм, ман бирмам сох. Марбек ҳол расидагия. Ё бӯстона. Ки? Вақт мефурам. Одам килинча. Он кас хитри худ дора, ҳам хел мефурона, ҳам хел дар қишлоқ медарон то об тара. Бо мегардам мебарам худаш пур меша. Мабодо дида боша бо меам накунед. Обсуждение накунед. Ҳам мурам та ки Марбега. Та бори шумо гап задем.